салом дӯстон, шаби гузашта олами футбол аз бозиҳои сифатан хуб бою ғанӣ буд. Дар Англия дастаҳо барои идомаи рӯи мубориза дар ҷоми лига мубориза мебурданд. Дар Италия, Фаронса ва Испания бозиҳои навбатии чемпионатҳои дохилӣ баргузор шуданд. ҳодисаи муҳимтарини шаби гузаштаро метавон ғалабаи дастаи Ювентус ном бурд. Ювентус дар чунин ҳолате қарор дорад, ки ғалабаи онҳоро бар Специя бар ин дастаҳои камбаҳо ҳодисаи муҳим ном мебарем. Ин ғалаба бо азоб машаққат ба даст омад. ҳисоби Дидор 3-2 шуд. Голи Делик Ювентусро наҷот дод. Мухлисон ба Ювентус бовар надоранд, гарчанде мавсими 2016-17 дастаи шаҳри Турин оғози бад дошт, аммо дар охир бо 91 хол мавсимро ба анҷом расонда қаҳрамони Италия шуд. Имрӯз мо дар бораи рӯйдодҳои муҳими як рӯзи гузаштаи футбол гап мезанем. Имшаб Куманро имтиҳони дуюм зидди Кадис интизор аст. Ба Барса ғалаба чун обу ҳаво зарур мебошад, аммо Кадис барои католониҳо рақиби ниҳоят мушкил аст. Дар мавсими гузашта ин даста шогирдони Куманро як бор шикаст дода, дар бозии дигар мусовӣ карда буд. Моро рақобати ҷолиб интизор аст ва барои бозам шавқвартар шудани тамошои он метавонед аз хизматрасониҳои дӯстонамон аз 1x истифода кунед. Онҷо ба ҳамаи бозиҳо кайфсинтҳои кайҳонӣ пешниҳод мекунанд. Дар оед регистратсия кунед ва истифодаи промокоди MG0777-ро фаромӯш насозед, зеро бо он дар аввалин пардохт то 6,5 рубл бонус медиҳанд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Як мақоли маъруфи русия аст, ки тарҷумаи он чунин маънӣ дорад: хандаи зебо оне дорад, ки хандааш аз ҳама охир ба гӯш мерасад. Натиҷа ва ҳосил барои Ювентус чӣ хоҳад шуд гуфтан душвор. Дар ҳамин шабу рӯз ҳолати Ювентус ба шахси дар муҳорибаи сахт маҷруҳ шуда монанд аст. Ғалаба ба дарсаи Специя аввалин пирӯзии Ювентус дар мавсими ҷории чемпионати Италия ба ҳисоб меравад. Милан бо бозии дилчасп мухлисонашро шод карда шудааст. Шогирдони Стефано Пиоли Венетсияро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард. Ҳарчанд бо ин дидор формаи Миланро баҳо додан душворам бошад, расонируҳо хазинаи имтиёзҳояшонро пур карда истоданд. Ба мавзӯи Италия метавон ғалабаи дастаи Шахтёрро бар Динамо Киев ҳамроҳ кард. Мутахассиси итолиёвӣ Роберто Де Зерби аввалин ҷоизаашро дар Украина соҳиб шуд. Шахтёру Динамо Киевро бо ҳисоби 3-0 торумор кард. Дар Албиони Туманпеш бозиҳои ҷоми лига диққатро ба тарафи худ бурданд. Мухлисони Челси, Тоттенхем ва МЮ интизори дидорҳои тимҳои дӯстдоштаи худ буданд. Манчестер Юнайтед бо Вест Хэм рақобати заиф нишон дод. Шогирдони Давид Моес метавонистанд бо ҳисоби калон ғалаба кунанд, аммо бозӣ бо ягона голи задаи Лансини ба анҷом расид. Бозингари Аргентина ҳанӯз дар дақиқаи 9 тӯбро ворди дарвозаи рақиб кард. Сулшер бо интихоби ҳайати аввалия собит намуд, ки ин мусобиқа барояш ягон аҳамият надорад. Ҳама аз натиҷа розӣ. Вест Хэм барои мағлубияташ дар Премер-лига Англия қасдиашро гирифт. МЮ аз мусобиқаи нодаркор худро халос намуд, аммо дар Премер-лига ва Лига чемпионон шанс дошта бошанд, ки мусобиқаи дигарро қурбон мекунанд. Тухел ва шербачаҳои ӯ бошанд дар ҳамаи фронтҳо муҳорибаро идома медиҳанд. бозӣ бар зидди Астон Вилла барои лондониҳо мушкил ҷараён гирифт. Дар вақти асосӣ ғолиб муайян нашуд, дар зарбаҳои пеналти бошад, шогирдони Тухел диққаттар буданд ва бо ҳисоби 4-3 дар силсила зарбаҳо дастболо шуданд. бозии дастаҳои Вулверхэмптон ва Тоттенхем то пеналтиҳо рафт, ки дар онҳо бозингарони Тоттенхем зафар ёфтанд. Дар Фаронса бозие баргузор шуд, ки ба мухлисони инфиродӣ Месси писанд наомад. қабл аз бозӣ маълум гардид, ки Месси бо сабаби осеби зонияш дар ин дидор ширкат кардан наметавонад. Акнун аниқ гардид, ки футболбози аргентинӣ осеб надоштааст, лекин барои чӣ ӯ бо тренер салом накард. Таги коса нимкосае ҳаст, аммо муҳим ин нест. Муҳим он, ки ПСЖ бидуни Месси дастаи Метсро мағлуб кард. муаллифи ҳардуи гол Ашраф Ҳакимӣ шуд. голҳое ки бояд Месси занад, Ҳакимӣ зада истодааст. Реал аввалин бор дар зарфи чанд сол миқдори зиёди голҳоро зад. Дастаи шоҳона дебютанти мусобиқа Малёрка бо ҳисоби калони 6-0 мағлуб кард. аз ин 6 гол 3-ро Марко Асенсио зад. Карло Анчелоти мавқеи ин бозингарро иваз карда ӯро дар ҷои футболбози рақами 8 яъне Восьмёрка истифода кард. Анчелоти қаблан чунин макории тактикиро бо Ди Мария карда буд. Папа Карло бозингарони канории техника доштаро ба марказ меорад. Агар Асенсио дар ин мавқеъ пайваста чунин бозии барқарор нишон диҳад, мо шоҳиди кашфиёти навбатии Анчелоти хоҳем шуд. Асенсио голҳояшро ҷашн нагирифт, чун маз аз Малёрка ба Реал Мадрид рафт. Дар баробари ин Бензема ҳам чунин ҳарвақта ҷилову дурахш дошт. ӯ дублро ба номаш сабт карда як асистам намуд. Як голи дигарро Иско зад. Бозингарони Малёрка ба 6 голи Реал бо як голи худ ҷавоб гардонданду халос. Чунин буданд ҳодисоти муҳимтарини шаби гузашта дар олами футболи Аврупо. Рӯз то рӯз шадидият ва ҷолибияти бозиҳо афзун шуда истодааст.
Роберт Левандовски акнун расман ҷоизадори кафши тиллоӣ гардид. Ӯ ин ҷоизаро барои корномаҳои беҳтарини мавсими гузашта гирифт. Ёдовар шудан ба маврид аст ки дар мавсими сипаришуда Левандовски дар 29 бозӣ ба задани 41 гол даст ёфт. Рекорди Герд Мюллер ки гуфта мешуд ҷовидонӣ аст, Левандовски онро шикаст. Дар қарни гузашта Мюллер дар рафти як мавсим 40 гол зада буд. Ҳамлагари полшагӣ 10 гол бештар аз Месси ва 11 гол аз Роналду зад. Барои ӯ ин мояи ифтихор мебошад. Левандовски аввалин маротиба дар корномааш соҳиби ин ҷоиза шуд. Як мавсим қабл аз ин Чиро Иммобиле аз Лацио сазовори ҷоиза гардид. Левандовски айбдор будааст ки дар Италия 38 давр бозӣ мекунанду дар Германия 34, аммо ин ноадолатӣ мавзӯи дигар ва ба души УЕФА аст. Баъд аз гирифтани ҷоиза Левандовски дар ҷои истоданӣ нест. Шикори навбатии ӯ туби тилло мебошад. Имсол барои соҳиби ҷоиза шудан Левандовски рақибони зиёд дорад. Месси, Жоржино, Нголо Канте аз зумраи онҳоянд. Ҳар яке аз онҳо дар олами футбол натиҷаҳои беҳтарин нишон доданд. Месси баъди ғалабаи Аргентина дар Копа Америка имтиёзҳои худро баланд кард. Канте бошад баръакс, баъд аз чемпионати Аврупо аз сафи фаворитон ақиб монд. Қурби ӯро мунтахаби Фаронса бо баромади заиф пас кард. Жоржино ки расман беҳтарин футболбози Аврупо эътироф шуд, барои гирифтани туби тиллоӣ ҳам костюми нав ҷустуҷӯ дорад. Левандовски барои осебҳояш дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ натавонист ба дастааш кӯмак расонад. Имсол бошад Роберт дар формаи беҳтарин қарор дорад. То моҳи январ кӣ медонад, шояд исми фаворити асосӣ тағйир ёбад. Ҳамчунин таърихи имрӯза барои Левандовски аҳамияти худро дорад. Расо 6 сол қабл 22 сентябри соли 2015 ҳамлагари мюнхениҳо аз ҳайати захиравӣ ба майдон ворид шуда дар 9 дақиқа 5 гол зад. Футболбози полшагӣ дар як мусоҳиба қайд кард ки ӯ барои гирифтани туби тиллоӣ арзанда аст. Мо суханони ӯро тарҷума намекунем, аммо аз шумо пурсиданӣ ҳастем ки имсол кадом бозигар барои гирифтани туби тиллоӣ арзанда мебошад. ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ҳар як узви оилаи Роналдо пас задани Мессиро рисолати худ медонанд. Долореш Аверо, модари ҳамлагари Манчестер Юнайтед, гуфтааст ки набираи ман ҳанӯз соли 2017 аз Месси дида баландтар буд. Долореш қадди ҳамлагари аргентиниро дар назар дорад. Ман бо Криштианино будам, дар маросим Месси буд ва ман ба набирам гуфтам ки бин, ана Месси. Ӯ дар ҷавоб гуфт ки ин Месси нест, ин кадом як одами бисёр хурдакак мебошад. Пас он Криштиано ӯро рӯҳбаланд карда ба назди Месси барои саломкунӣ фиристон. ҳанӯз ҳамон замон набираи ман аз Месси баландтар буд. Ин хеле хандаовар аст, ишора кард модари Роналдо. Шумо ягон бор шунидаед ки ягон хеш табори Месси ва ё узви оилаву наздикони пайвандонашон ба корҳои футболӣ дахолат карда бошанд? Агар ягона аз пайвандони Месси ба ин кор дастам зада бошанд, он расонаӣ нашуда буд. Ягона ҳолате ки шояд дар хотири мухлисон ва бо диққат нақш бастааст, ин шӯхии бародари Месси Матиас дар бораи гирифтани туби тиллоӣ мебошад. Ин ҳам ба соли 2013 рост меояд. Гап сари он аст ки як рӯз то маросими ҷоизасупории туби тиллои мондан бародари Месси акси Роналдо ва Мессиро бо ҷоизаҳои инфиродияшон дар сомонаи иҷтимоӣ гузошт. Дигар таърих шӯхию масхара ва ё пасзаниҳои Роналдоро аз тарафи наздикони Месси надидаем. Хешони Роналдо бошанд ба чунин амалҳо зиёд даст мезананд. Ғайр аз суханони модари Месси, ҳамчунин дар хотири мухлисон аксе ки хоҳари Роналдо дар Твиттер гузошт нақс бастааст. Гап сари он сурате меравад ки хоҳари Роналдо Элма Аверо пас аз бозии дастои Ювентус ва Барселона гузошт. Дар он Месси ба ду зону ғалтида дар назди Роналдо гӯё сар хам мекунад. Роналдо дар он бозӣ 2 гол зад. Месси бошад бо вуҷуди 7 зарбаи росташ ба дарвоза гол зада натавонист. Ин футболбозон нисбати ҳамдигар эҳтироми зиёд доранд, аммо хешовандони Роналдо бо амалҳои худ ӯро дар ҳолати ногувор мегузоранд. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Чаро хешовандони Роналдо ин қадар Мессиро пас мезананд ё ин ки бад мебинанд? Сабабаш дар чист? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба имтиҳон бародарон, бори донем ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.